рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. айбалнисои нав 500 метр дур мебошад. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона бо як калидор. ванна дар дохили хона аст. як подвали 7 метра ҳам дора. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 160 000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо меҳмон аст, то ӯзро обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, наздики бозори Ҳоҷишариф. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 220 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар теппаи Самарқандӣ. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, як калидор, фундаментиш рехтагӣ тайёр. об ва свет ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 85 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. алишам карда мешавад мега ба ягон мошин. агар касе харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби замин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Мерседес сечка. соли бароришаш 95. объём мотор 1.8. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. яксола документ дорад. нархаш 34 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Opel хатчбек. соли бароришаш 95. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш хатчбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин состояниш 100% аст. ягон дард надорад. яксола ҳуҷҷат дорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 28 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад.
рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Caravan соли бароришаш 96, объём мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор. ҳуҷҷатош бичидагай, 4 баллонтош нав. нархаш 23000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. айгуҷо хонаем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминаҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария бинависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки гуфтем мо ҳаминҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро падилитса кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададкори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай. кадоме дар видеои ман лайк мемона, мо дуо мекунем ки паго соҳиби инам қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава.